салом алейкум ба мардуми тоҷик. мо варзишгаро кӯшиш мекунем ки дар чемпионати азия дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мешавад. кӯшиши талош кунем ки байрақи ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардошта обрӯи тоҷикро дар ҷаҳониён нишон диҳем ки мо варзишгарон метавонем ки ба қуллаҳои баланд расем. мо дар як рӯз 2 маротиба машқ мекунем ки салом алейкум ба мардуми тоҷик. имрӯз машқҳои вазминамон ба охир расид. мо дар ин тӯли 2 моҳ азобҳоу меҳнатҳои мо кашидем. барои шумо аст ки парчами миллатамонро баланд вардорем, дар назари дигар парчамҳо баландтар бошаду ва дар тоҷикистони худмон нангу номусро нишон диҳем ва мардуми тоҷик ба мо бифахранд. ташаккури зиёд барои ҳамаи условие ки барои мо кардем. мо иншоаллоҳ чизе ки аз дастамон биёяд баланд номус ҷанг мекунем, худмон нишон медиҳем, парчами миллатамонро баланд мебардорем иншоаллоҳ. салом алейкум, аз Саидмурод Умед. ман ҳамчун ба сифати ёрдамчии худ дар ҳамидаши варзиши мусобиқаи таҷнаб ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, чемпионати Осиё ба сифати ёрдамчии худ ёрӣ мерасонам. миннатдории худамро ба ҳамин организатори таҷнаб, хусусан ба ҳамин даврон ҷурай мерасонам ки дар мусобиқаҳои оянда дастгирии худро ба нисбати варзишгарони тоҷик мекунам. тайёрии варзишгаро чӣ қадр? тайёрии варзишгарон беҳтарин, дар усулҳои беҳтарин ва бораҳои беҳтарин омода ва машқ карда мешаванд. хусусан тайёриҳои бениҳоят вазбин дар вазнинҳои гуногун маъруф монда шудааст ки нисбат ба дигар солҳои гузашта хело ҳам навотар мебошанд. хусусан миннатдории худамро асосан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвазира муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва дигар ба раиси шаҳр ки чунин имкониятро ба мо медиҳад ки мо масалан дар ин ҷо худовозмоӣ карда яъне ба дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунем. Дорогие друзья, мы все стараемся ради нашей Родины. Мы делаем все, мы проливаем тут пот и кровь. Все ради нашей Родины, чтобы не всей Азии доказать, что мы лучшие, доказать, что мы номер один, доказать, что наша Родина номер один. Иншаллах, мы это все докажем благодаря нашему поту, нашей крови. Иншаллах, мы все это докажем. در مشق‌ها هم چی میشه گفتن عمری وطن برداریم ان شاء الله. سلام علیکم. من یکی از اعضایان تیم دسته جمهوری تاجیکستان باشم. خدا نصیب کرد در چمپیونات آسیا تاجیکستان رو ما معرفی نموده نشان میدیم که ما تاجیکان چگونه هستیم و در میدان خود رو با درجه عالی نشون میدیم. بیایید و دستگیری کنیم تاجیکستان با پیش.
بگیریم چمپیون هم های تاجیکستان میشوند انشالله.